ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикҳо, созен хубен? Ана боз як хонаи фурӯшии дигар дар Хитои бозор дӯстон, канечкаи 7 пеши масҷиди панҷвақтаи мақсад ҷамъахонида қарор дорем. Инҷа кӯча, номи кӯча чи ака? Рустам Амаки ака. Кӯчаи Рустам Амаки а? Бале, панҷум гузаргоҳ. Кӯчаи Рустам Амаки, панҷум гузаргоҳ. Бачаи азиз, навора дӯстон бо диққат тамошо кунем. Ман шумо дар хушрӯ кадам мефаҳмонам хона кадом ҳолатай, чӣ хелай, чанд сумай хушрӯ мефаҳмонам. Баъдан ки харидоре ки бошен хитон маслиҳат мекунем. Фақат дӯстон бо диққат тамошо кунем. Ман рафти наварда нишон метавам хона ки ҷодай. Хоб, ин тараф дохил мешем. Болотарак дӯстон, аму баъди аму портер масҷиди панҷвақта мешавад, масҷиди ҷамъахонӣ. Ин тараф роҳ киҷо меравад? Болои Хитёрбозор мешавад. Хоб, хонаи мо иҷа дӯстон азиз. Бисмиллоҳ, рафтем. Ям тамерем дӯстон азиз хонара нигоҳ кунед да. Иҷа тангкӯча мешавад бачаи азиз. Тангкӯча. Хоб, ҳамита мием да. Ана ҳамиҷа хонаи фурӯшии имрӯзаи мо дӯстон. Я шумо ки ин дохил мешавад? Ана ҳамин дӯстони азиз, хонаи имрӯзаи мо ин ҳамин хона ҳай дӯстони азиз. Нигоҳ кунед. Ҳамун ов ака сарта бинед як бачаҳо. Ина дорои ов. Ина ов. Ана ин дӯстон ҳавличаш. Хоб, бикшен тамом овосай. Хоб, иҷа чи ака? Монем беста. Ана иҷа чи? Ҳоҷатхона. Ҳоҷатхонаро нишон тен. Иҷа ҳоҷатхона бачаи азиз. Ин ҳамин ҳолат. Ина ҳоҷатхонаш. Иҷа чи ака? ҳамомша нишон тен. Қисмати ҳамом дӯстони азиз, ина душ. Термикс кор мекунад? Ҳамин овш кор мекунад? Ҳамаш хулас қонун қоида шад яй. Ана иҷа бошад дӯстони азиз, стиральни машина. Иҷа кухничаш бачаҳо азиз, нигоҳ кунед да. Кухня. Хоб, иҷа ҳамин ҳолат хай. Холодильник. Бачакҳои азиз, чӣ хел диден? Ҳамиҷа ҳозир сабаби чияй ҳамин светшон ҳозир нестай? Ай кадом сабаб? Ҳозир ҳамин дани ҳамин як ду рӯза мега у чочкаҳои нав гузарондестан, ба ҳамон хотир ҳозир свет нест бачаи азиз. Вақте ки хона ки торик шид, фикр накунед ки бесветан. Хоб, ана иҷа кухничаш. Иҷа ҷои хӯрокхӯрӣ. Иҷа чияй? Ин кухничаи дигари а? Ина дӯстон, ин ҳамин ҳолат. Ина тамошо кунед да. Хоб, дохил ба хонаи якум мешавем. Ана ин хонаи якуми мо бачаи азиз. Ина хонача. Хона дӯстон солҳои пештар сохтагиай. Яъне ки хонаҳои навсохта нестанд. Ҳамун фараника гирён кунед, ин дохили хона ҷош торики камтар. Ина ин хонаи навбатӣ бачаи азиз. Нигоҳ кунед. Хонаи деюми мо. Ина ин деюми хона дӯстон. Ин ҳамин ҳолат. Тайёрай барои зиндагӣ кардан. Дорои телевизор. Ана ин хона дӯстон дарунбадарун ки ҳастай, ба ҳамон хотир свет ҳозир нест айни ҳол. Соатҳои 6 мешавад. Светашон 24 соат ки ҳаст, ҳамин дани момент ки ҷойро кандан бо учочек гузаронида, ба ҳамон хотир светашон нест. Ина ин хона ҳамин ҳолат. Ина абоизадагӣ, ина. Ҷа. Хулас боз худотон омада дӯстони азиз. Ай пеш чӣ кор мекунед? Хонаро мебинед да, маъқул боша мегиред. Ҳамин пушти хонада боз як комнат дига ҳастай. Ҳозир мерем нишонтон метавам бачаи азиз. 1, 2, 3 хонагаҳ. Тараф 4 хона мешавад. 4 хона, боз як гаражи дига дорам дӯстон. Гаражи яксотиха ҳай. Яъне ки ҳамашон ба ҳамин нарх дохил мешавад, ки нархе ки мегем ба ҳамин нарх дохил мешавад бачаи азиз. Ина миқа. Хоб, мактаб, масҷид чанд масҷида гуфтем, мактабаш чанд қадр ай? Ягон 2 қадам роҳ мактаб. Шакаҳое ки бубурем берен. Ана иҷа чи ака? Иша нишон тем, иша ҳам дохил мешавад. Складчаи майда ҳакай дӯстон. Хай чӣ хел дидем ҷа ки масоат камтар майдатарай. Хеле барои аловаи мондан ягон чизота мемонем хулас. Хоб, хонаи дигаре ки ҷудои ин тараф да?
пишт қати мера, бо тарафа нишон метиҳем. бародарҷонон нигоҳ кунед, хонаи дигарӣ, анаи хона хонаи дигарӣ мешавад. қисмати ҳоҷатхонаша бинен, ҳамин ҳолат. ё аз ӯ хонаи аз се хона отдельни ҳай, ине ки ҳамун як нархда медурая. И параи хона дадая мақсад. Дар ин хона метавонен квартиран шинонен, одамое ки мехарен дӯстон азиз. Ки ӯ се хона гада дарвозаи аз ӯ дарвоза мақсад чӣ хел бигӯмак фарқият дора, оне ки ҳамаш ҳамун як нарх, як ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз. хитон фикр мекунем хит кардем. Ин ҳамин ҳолат савдо мешавад. хитои бозор, канечкаи 7, пеши мактаб, масҷид, садиқ, бозор, ҳамаш хулас ҳаст. ҷойи обод, ҷойи беҳтаринай барои зиндагӣ кардан. худотон боз маълумоти пураша рақамошонро мегзорем, метавонен занг занен. ана ки мерем қисмати гаража нишон медиҳем дӯстон, ӯ тарафша бинен, баъд нархоша муайян мекунем, занг занен бихаренш. дӯстони азиз, ҳамин гаражам ҳамун соҳибхона ҳай бачаҳо, нигоҳ кунед да, як сутих ҳай, мақсад як сутих гаражай, ай ҳамун соҳибхона ҳай, яъне ки иша отдельни савдо мекунанд. ман ҳамин як видеода ҷош кардам, оиди иям метавонен хитон бипурсоншен. нигоҳ кунед, знаки болои масҷида дидем бачаҳо, ина масҷиди ҷамъахонии панҷвақта. ин тарафаша мактаб, мактаб кумай ака, ина мактаби 45 бачаи азиз. чо ҷойи обод, канечкаи 7-ай, хитои бозор. хоб оиди бошад дӯстон, худотон боз мепурсен, тамошо кунед да. ин ҳамин гаражам савдо карда мешавад. як сотих ҳай, ака дани момент иҷада ҳамо чизчорае ки нами оҳанпорошона мондан, нами тахтаҳошона чизора мондан, мегирен, тоза мекунен, хона кунен, иншоалло беҳтарин мешавад. ҷойи ободае. нархи дӯстон, ҳамин нархи ҳамин гараж 100 000 сомон ай, 100 000 сум савдо мекунанд. ана ӯ нархи хонае ки мисол нишонтон додам, ӯ хона дӯстон азиз 420 000 сомон ай. 420 000 ӯ хона, 100 000 сум ин гараж ки як сутих ай савдо мешавад. хоб барои маълумоти пурра рақамоша мегзорем, ҳамроҳи соҳибмулк занг бизанен, масъя кунен. аз мо навор кардан, аз шумо дастгирӣ кардан. лайк, поддержкаву подписатсия фаромӯш накунед. чӣ қадар дастгирӣ зиёд боша, агар иншоалло ҳамқа бо хонаҳои арзон ҳаракат мекунем, навор кунем. баъдан дар ҳамун таги комментария дӯстон нависен, ҳамин хона дӯст ҳамин гараж ба ҳамин нархҳо арзанда ҳаст ё ки нест. чунки комментҳои шуморо соҳибмулк мехонаву баъд як фикрда меяд дӯстон азиз. зинда бошед дӯстон. хона 420 000, хоб 4 дар хона бопши, 4 дар хона бо гараж обши 520. хулас иш сата уш 420. занг занен, масъя кунед. зинда бошед дӯстон. боқӣ дар амони худ.